расман муғорибаи рейтингӣ дар вазни 57 килограмми ACA байни даҳум рақами рейтинг варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 12.3 ва ҳафтум рақами рейтинг варзигари бразилӣ Алан Гомеш бо рекорди 15.4 рӯзи 19 май дар шаҳри Казани Русия дар турнири ACA 157. ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни 61 килограмми UFC Шон Омели эълон карда гуфт ки муҳорибаи навбатии худро барои камарбанд мегузаронад. муҳорибаи навбатӣ ма олиҷаноб мешава. ма ин чизро ба шумо кафолат медиҳам. ма бо ғолиби муҳорибаи Алҷемин Стерлинг ва Генри Сехудо меҷангам. худи ҳозир бо намояндагони UFC ҳамсӯҳбат шудем ва ин чиз расман аст. медонед, соли ҷорӣ ман кӯшиш мекунам ки ду муҳориба гузаронам, аммо ҳама чиз аз муҳорибаи Сехудо ва Стерлинг вобаста аст, чунки дар муҳорибаи онҳо ҳама кора шуданаш мумкин аст, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Алҷемин Стерлинг ва Генри Сехудо рӯзи 7 май дар турнири UFC 288 баргузор мегардад ва аз рӯи суханҳои Шон Омели ғолиби муҳорибаи онҳо бо Шон Омели вомехӯрад. тобови ҷангори вазни нимиёна UFC Гилберт Бёрнс боварӣ дорад ки Ҳамзат Чимаев дар вазни миёна муддати зиёд баромад карда наметавонад ва ба вазни нимиёна бармегардад. Чимаев ҷавони хеле калон аст ва чӣ коре ки хоҳад карда метавонад. ӯ ба ман писанд аст. Ҳамзат ҷангори хуб аст. ӯ хеле хуб меҷангад, аммо ҳамчунин ӯ хеле зиёд гап мезанад. биёед мебинем ки дар вазни миёна ӯ чӣ гуна баромад мекунад. фикр мекунем ки дар вазни миёна ҳамаи корҳои ӯ хуб мешавад, аммо дар он ҷо ӯ бо ҷанговарони калон ба монанди Пауло Коста, Алекс Перейра ва Роберт Уитакер вомехӯрад. ва баъд ман фикр мекунам ки ӯ ба вазни нимиёна бармегардад. ӯ дар вазни миёна якду муҳориба мегузаронад ва мефаҳмад ки дар он ҷо ӯ ҷанговари калон нест ва баъд боз ба вазни нимиёна бармегардад, гуфтааст Бёрнс. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидем, Гилберт Бёрнс боварӣ надорад ки Ҳамзат Чимаев чунин ҷанговарон ба монанди Коста, Перейра ва Уитакерро шикаст дода метавонад. аз ҳамин сабаб ӯ ба вазни нимиёна бармегардад. худи шумо дӯстон бо ин суханҳои Гилберт Бёрнс розӣ ҳастен ё ба фикри шумо Ҳамзат Чимаев дар вазни миёна чемпион шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. ана оиди худи Гилберт Бёрнс боша, пас ӯ муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 9 апрел дар турнири UFC 287 зидди Хорхе Масвидал мегузаронад. муноқиша байни ду тобови ҷангори вазни миёнаи Осиёи миёна Фаридун Одилов ва Даврен Ермеков авҷ гирифта истодааст. чанд рӯз пеш Даврен Ермеков Фаридун Одиловро қоз номида буд ва шаби гузашта Фаридун ба Даврен ҷавоб дод ва ҳамчунин ба Элхан Мусаев визов дод. ассалому алайкум ба ҳама хонумон ва ҷанобони қадрдон. ҳама вақт дар ҳар ҷо суханҳои ин қоз Даврен Ермековро мешунидам ки бо ман ҷангидан мехоҳад. а вақте ки гап сари кор мерава, пас ӯ хаб мекунад ва ҳатто баъди муҳорибаи худ вақте ки аз ӯ пурсидан номи маро фаромӯш кард, фикр мекунам ки аз ҳисоби ҳаяҷон буд. лигаи ACA ва ту шартнома пешниҳод карда истоданд. ба монанди мард дар шартнома имзо гузор ва дар суханҳои худ ҷавоб деҳ. агар ки ӯ нахоҳад, пас ман тайёрам ки бо Элхан Мусаев дар октагон вохӯрам. ягон вақт барои худ рақиб интихоб намекардам. аз ҳамин сабаб танҳо ба пеш. Элхан Мусаев дар муҳориба вақти табассум кардан намешавад дӯстам, навиштааст Одилов. ва дӯстон, дар ҳақиқат ёрдамчии президенти ACA Асланбек Бадаев чанд рӯз пеш хабар дода буд ки онҳо бо Даврен гуфтушунидҳо гузаронида истоданд. аз ҳамин сабаб гуфта мешавад ки ташкилоти ACA омодаанд ки муҳорибаи Фаридун Одилов ва Даврен Ермековро ташкил кунанд. ва чӣ гуна ки мебинем худи Фаридун Одилов барои ин муҳориба омода аст ва розигии худро додааст. акнун танҳо қарори Даврен мондааст ки ӯ розӣ шуда ба октагон барояд ва ҳамаи нофаҳмоиҳои худро бо Фаридун дар қафас ҳал кунанд. худи шумо дӯстон кадоме аз онҳоро рақиби Фаридун Одилов дидан мехостед?
фикротонро нависен, дар канали мо обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.